ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Дар навбари имрӯза барои шумоён якчанд сар буқачаҳои фурӯша пешниҳод мекунем. Якум буқачаи мо дӯстон азиз, буқачаи Грейфорд камакак айбаш харобтар дӯстон азиз, лекин моли калона бениҳоят моли устуғондор, хулас калон нархашам бениҳоят арзон нисбат ба бозор нигоҳ карда дӯстон азиз. хурд хӯрок саломатии зӯр мол айни холи ягон хел камбудиш нест. Барои мол кардан беҳтарин мол аст дӯстон азиз. Одаме ки моли зоти кофта гаштагӣ буд имина барои шумоён. 70 рӯза буқача дӯстон азиз 2 моҳа хулас калон. Масъалаи нарху навош 10500 сомонӣ боз камтун муомила дорад. Масъалаи дастапкаш территория хоҷанд ройгон. Дуюм моли мо буқачаи чорнупёстри хурд хӯрок саломатии зӯр мол айни холи ягон хел камбудиш нест дӯстон азиз. Барои мол кардан беҳтарин мол аст дӯстон азиз. Ҳам пешаш ҳам пушташам беҳтарин хулас калон. Нархаш дӯстон азиз ҳамагӣ 8200 сомонӣ боз камтун муомила дорад дӯстон азиз. 3.5-4 моҳа буқача. Касоне ки харидор бошта кара марамад дӯстон азиз. Рақами 2 моли дуюми мо дӯстон азиз 8200 сомонӣ боз камтун муомила дорад. ин стойка бендон стойкаш чӣ хел буқача дӯстон азиз хулас калон. бентон ин моли дуюм дӯстон азиз инам чорнупёстри ҳозир боз сеюмаш мебарад ваям дӯстон азиз ваяшам чорнупёстри ин сеюмашам чорнупёстри инаш дӯстон азиз инаш 3 моҳа буқача хурд хӯрок саломатии зӯр ягон хел камбудиш нест. Масъалаи хурду хӯрок саломатишва гап нест хулас калон. Масъалаи нарху навош 7700 сомонӣ боз камтун муомила дорад дӯстон азиз. агар шумо харидори ҷазман бошедон дар поёни экран номеро соҳибаш занг зада бемалол харидори намоитон мешавад дӯстон азиз. Сеюм моли мо мана буқачаи чорнупёстри бо якта дигар. подписчикони азиз, чорум моли мо ғуноҷини чорнупёстр дӯстон азиз хурд хӯрок саломатии зӯр 5 моҳа гузаштаги ғуноҷина дӯстон азиз. нархашам бениҳоят арзоне. Мана барои мол кардан кофта гаштаги одамо боштагар марамад дӯстон азиз. нархашам бениҳоят арзон. нархаш 7700 сомонӣ боз камтун муомила дорад. агар шумо харидори аниқ бошедон занг зада бемалол харидори намоитон мешавад дӯстон азиз. ин ғуноҷини чорнупёстри 5 моҳа дӯстон азиз. охирин моли мо ғуноҷинчаи чорнупёстри ин 20 рӯза ғуноҷинча дӯстон азиз. касоне ки мол ба қӯш карда калон кунтона мешавад худаш алаф хӯрда мем даромадагӣ дӯстон азиз. нархаш 3500 сомонӣ боз камтун муомила дорад. зинду сарбаланд боштон подписчикон.